Сархати хабарҳо. Эмомалӣ Раҳмон супориш дод хонаҳои сокинони дар натиҷаи заминҷунбӣ вайрон шуда то 1 ноябр барқарор карда шавад. Аз ин пас шаҳрвандони Тоҷикистон наметавонанд тавассути ширкатҳои хориҷӣ ба сафари ҳаҷ раванд. Милитсияи Душанбе 2 кӯдакро аз модарашон гирифта ба интернат супорид ва имконияти ройгони касб ва забономӯзӣ барои муҳоҷират ба кишварҳои Британияи Кабир, Олмон, Кореяи Ҷанубӣ ва Аморати Муттаҳидаи Араб барои шаҳрвандони Тоҷикистон. Дуруд, бинандаи азиз. Нашри нави барномаи навиди 7 рӯз аз ЮРТЖ манзури шумост. Дар ин нашр шуморо бо муҳимтарин хабару рӯйдодҳои ҳафтаи охир ошно месозем. Бо шумо ҳастам Идибеки Саид аз Душанбе. Эмомалӣ Раҳмон, президенти Тоҷикистон, супориш дод, ки барои сокинони ноҳияҳои Рашту Тоҷикобод, ки дар натиҷаи заминҷунбӣ манзилҳои истиқоматиашон пурра вайрон шудааст, то 1 ноябр манзилҳои нав сохта ба истифода дода шавад. Дар робита ба заминҷунбии 13 апрел, дирӯз 17 апрел ҷаласаи изтирории ҳукумати кишвар баргузор гардид. Масъулон гузориш доданд, ки дар натиҷаи ин заминҷунбӣ дар ноҳияҳои Рашту Тоҷикобод дар маҷмӯъ 65 хонаи истиқоматӣ пурра ва 193 хона қисман вайрон шуда, ба 150 хонаи дигар осеби сабук ва ба 193 иншооти ёрирасон зарар расидааст. Аз ҷумла як беморхонаи минтақавӣ, 2 бунгоҳи тиббӣ, 8 иншооти муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ва дигар иншоот зарар диданд. Дар натиҷаи офати табиӣ 1 нафар ба ҳалокат расида, 16 нафари дигар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд. Дар хусуси дақиқ намудани ҳаҷми пурраи хисорот гурӯҳи корӣ таҳқиқ намуда истоданд. Роҳбари давлат ба мақомоти марбута барои арзёбии ҳолати бинову иншооти давлатии зарардида, ҷудо намудани миқдори зарурии масолеҳи сохтмонӣ, маводи хӯрока ва ниёзи аввалия бо дар назардошти меъёрҳои сохтмонӣ ба заминҷунбӣ тобовар, таҳия кардани лоиҳаи хонаҳои 4-ҳуҷрагӣ ва 2-ҳуҷрагӣ барои дар муҳлатҳои кӯтоҳтарин сохтани хонаҳо ба оилаҳои осебдида супориш шуд. Эмомалӣ Раҳмон супориш додааст, ки барои оилаҳои хонаҳояшон вайрон шуда барои бунёди манзили истиқоматӣ дар мавзеъҳои амн қитъаҳои замини назди ҳавлигӣ ҷудо намоянд. Ширкати Тоҷиксуғурта ҳамроҳ бо ҳукуматҳои ноҳияҳои Рашту Тоҷикобод вазифадор шуданд, ки ба ҳар як оилаи аҳолӣ аз заминҷунбӣ зарардида маблағ пардохт намоянд. Ёдовар мешавем, ки 13 апрели соли 2025 соати 9:24 дақиқа дар ҳудуди кишвар заминҷунбӣ ба амал омад. Маркази он дар масофаи 160 километр дуртар аз шаҳри Душанбе ва 21 километр аз ноҳияи Рашт буда, қувваи заминҷунбӣ дар маркази он 5-6 балл, дар ҳудуди минтақаи Рашт 4-5 балл ва шаҳри Душанбе 3 баллро ташкил дод. Худи ҳамон рӯз 3 ҳолати дигари заминҷунбӣ дар минтақаи мазкур бо қувваи камтар ба қайд гирифта шуда буд. Аз ин пас шаҳрвандони Тоҷикистон наметавонанд тавассути ширкатҳои хориҷӣ ба сафари ҳаҷ раванд. Тибқи қоидаҳои нави Арабистони Саудӣ, танҳо зоирони иҷозаи вуруд ба Маккаро доранд, ки раводиди махсуси ҳаҷро дарёфт карда бошанд. Кумитаи дин, танзими анъана ва ҷашни маросим сокинонро даъват кардааст, ки барои сафар ба ҳаҷ танҳо ба ин ниҳод муроҷиат намоянд. Ширкатҳои хориҷии дигар ҳаққи қонунии сафарбар кардани зоиронро надоранд. Масъулин ҳушдор медиҳанд, ки барои кӯшиши ғайриқонунӣ рафтан ба ҳаҷ ҷарима, ҳабс то 6 моҳ ва манъи вуруд ба Арабистони Саудӣ ба муҳлати 10 сол таҳдид мекунанд. Қаблан Кумитаи дин арзиши сафари ҳаҷро барои соли 2025 56800 сомонӣ муайян карда буд, ки нисбат ба соли гузашта 200 сомонӣ камтар аст. Сафари зоирон ба Макка дар нимаи дуюми моҳи май оғоз меёбад. Қурби рубли Русия дар баробари сомонӣ боло рафт. 1000 рубл ба 136 сомонӣ баробар шуд. Бонки миллии Тоҷикистон барои рӯзи 18 апрел 1000 рубли русиро 136,6 сомонӣ муқаррар кардааст. Ин дар ҳолест, ки ҳафтаи гузашта 9 апрел 1000 рубл ба 126 сомонӣ баробар буд. Аммо интиқоли рубли русӣ тавассути дигар бонкҳо назар ба қурби расмӣ 1-2 сомонӣ фарқ мекунад. Коҳишёбӣ ва гароншавии қурби рубл ба зиндагии сокинони Тоҷикистон таъсир мерасонанд, зеро шаҳрвандони кишвар асосан барои муҳоҷирати меҳнатӣ ба Русия мераванд. Таъсири коҳишёбӣ ва гароншавии қурби рублро оилаҳои муҳоҷирон бештар эҳсос мекунанд. Беш аз 90% маблағи воридшуда ба Тоҷикистонро низ рубл ташкил медиҳад. Муҳоҷират ба кишварҳои пешрафта, бахусус Аврупо ва Кореяи Ҷанубӣ, аз коргар забондонӣ ва малакаи корӣ талаб мекунад. Агар мехоҳед малакаҳои касбиятонро рушд дода, вобаста ба ёфтани ҷойи кор ва ё пеш аз сафар ба хориҷа машварат гиред. Марказҳои касбомӯзӣ ва хизматрасонӣ дар якчанд минтақаи Тоҷикистон курсҳои касбомӯзӣ ба талаботи бозори меҳнат ҷавобгӯро пешниҳод мекунад. Курсҳо аз 2 ҳафта то 3 моҳ давом мекунанд ва комилан ройгон мебошанд. Марказҳои касбомӯзӣ 21 курсро пешниҳод мекунад ва ҳамаи шаҳрвандони аз 16 сола боло метавонанд дар онҳо иштирок кунанд. Хатмкунандагон соҳиби сертификатҳои байналмилалӣ мешаванд ва ба онҳо дар бозори дохилӣ ва хориҷӣ, аз ҷумла Британияи Кабир, Олмон, Кореяи Ҷанубӣ ва Аморати Муттаҳидаи Араб ҷойи кор пешниҳод карда мешавад. Ҳамаи хизматрасониҳо дар марказҳо дар доираи лоиҳаи беҳтарсозии малакаҳои касбомӯзӣ ва имкониятҳои бо кор таъминшавии Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ ва Бонки Осиёи Рушд пешниҳод мегарданд. Рақамҳо барои тамос дар зери экранҳои шумо. Тобутҳои 4 зодаи Тоҷикистон, ки дар як садамаи нақлиётӣ дар шаҳри Алдани Ёқутистони Русия ба ҳалокат расида буданд, ба ватан фиристода шуданд. Рӯзи 11 апрел муҳоҷирони тоҷик савори мошини Toyota Prius, ки ронанда шаҳрванди Қирғизистон будааст, ба мошини боркаши КамАЗ бархӯрданд. Ронанда низ дар ин садама фавтидааст. Дар ин бора Интерфакс ва РИА Новости ба такя ба иттилооти Вазорати ҳолатҳои фавқулодаи Ҷумҳурии Саха хабар дода, вале шахсияти ҳалокшудагонро зикр накарданд. Яке аз наздикони муҳоҷирон дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфтааст, ки ҷонбохтагон сокинони ноҳияи шаҳристони вилояти Суғд буда, ҳамон рӯз аз Тоҷикистон ба Русия мерафтанд. Ба гуфтаи ӯ, шаҳрванди ҳалокшудаи Қирғизистон ронандаи таксӣ будааст ва шаҳрвандони Тоҷикистонро бояд то шаҳри Алдан мерасонд. Муҳоҷирони ҳалокшуда дар як корхонаи шаҳри Алдан кор мекарданд ва аз Тоҷикистон аз рухсатии якмоҳа бармегаштанд. Мақомоти маҳаллӣ гуфтанд, сабабҳои садамаро таҳқиқ мекунанд. Милитсияи Душанбе 2 кӯдакро аз модарашон гирифта ба мактаб-интернат супоридааст, зеро ба иттилои ин ниҳод зан онҳоро ба талбандагӣ маҷбур мекардааст. Тавре раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе хабар медиҳад, 2 кӯдаки 8 ва 10 сола, ки дар шароити ниҳоят хавфнок барои саломатӣ ба оворагардиву талбандагӣ машғул буданд, чандин маротиба ба шӯъбаи милитсия бурда шуданд. Зимни санҷиш ва пурсиш муайян гардидааст, ки модари онҳо, зани 27-солаи сокини шаҳри Душанбе, қаблан 2 маротиба барои дуздӣ суд шудааст. Ӯ фарзандони худро маҷбур мекардааст, ки бо мақсади ба даст овардани маблағ барои хариди маводи мухаддир ва нӯшокиҳои спиртӣ талбандагӣ кунанд. Ба гуфтаи кӯдакон, модар онҳоро латукӯб мекардааст ва маҷбур месохтааст, ки дар кӯчаҳо талбандагӣ карда то 300-400 сомонӣ ҷамъ кунанд. Дар робита ба ин ҳолат кормандони милитсия маводи зарурӣ тартиб доданд. Бо қарори суд кӯдакон аз оила гирифта шуда ба мактаб-интернати рақами 1 шаҳри Душанбе барои таҳсил ва зиндагии минбаъда интиқол дода шуданд. Қаблан милитсияи пойтахт огоҳ карда буд, ки дар асоси тартиби муқаррарнамудаи қонунгузорӣ аз волидайне, ки аз уҳдаи тарбияи фарзанди худ баромада наметавонанд, кӯдак гирифта дар муассисаҳои махсуси таълимӣ ҷойгир карда мешавад. Бинандаи азиз, ин барномаи навиди 7 рӯз буд. Бо мо бошед ва дар саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ обуна шавед. Хайр.